Ассалому алайкум бародаро. Ана дар я масъала гап занем. Ҳамин бародарира, мисол бародарое ки 5 сол, 10 сол, 20 сол бародаранд, фақат як чиз ҷудо кар метавонад. Чӣ? Пул. Тамом. Мисол агар ҳамун бародарта ту пул қарз натӣ ё ки бародара тура пул қарз натар ё ки ягон дода гирифт накунӣ, просто ҳамин бародар бошин рафтомаду салом алейк 10 солаву 20 солаву 30 сола рафиқем. Не ки худое накуне ҳамин байнда 10,000 20,000 қарз гирифт ё ки ту аю қарз гирифтӣ, ӯ бародарира худо загияй. ира бобомонам гуфтагиян, калонтаромонам гуфтагиян, ҳозирам ҳамин ёшомонам немегӯянд ки ҳамин ӯ мегӯяд ки ҳамин қарз битева, баъд хайра хишки по нимо мегӯяд дига намебинамад ку